ташкил намудани монеаҳои сунъӣ барои танбашавии воситаҳои нақлиёт ки дар ҳар сурат метавонад ҳолати садамавиро эҷод намояд нишонаи ҳаракатҳои беодобонаи баъзе аз ронандагон буда барои рафъи он ҳайати шахсии бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд тадбирҳои зарурӣ меандешад. ҳолати дигари ташвишовар ки он низ маданияти пасти ронандагонро бозгӯ менамояд ин банд намудани пайроҳаҳои пиёдагард бозисӣ ва таваққуфи воситаҳои нақлиёт дар қатори дуюм ва сеюми хатти ҳаракат мебошад, ҳолон ки барои бехатарии ҳаракат дар роҳ шароити бехатарро фароҳам овардан бо амал ва беамалиҳои худ ба дигар иштирокчуни ҳаракат дар роҳ зарар нарасонидан масъулияти ҳар як ронанда аст. чизи дигаре ки боиси ташвиш гардидааст ин мавзеи маъруф бо номи гаражи Волга дар шаҳри Хуҷанд аст. дар ин минтақаи ҳаракат устоҳои воситаҳои нақлиёт ҳаёти худ ва атрофиёнро зери хатар гузошта дар қади роҳи мошингард воситаи нақлиётро таъмир менамоянд. ин амал агар аз як ҷиҳат ба ҳаёт ва саломатии худи онҳо хатарзо бошад, аз ҷониби дигар барои дигар иштирокчуни ҳаракат ҳолати садамавиро ба вуҷуд меорад. дар назар бояд дошт ки шаҳри Хуҷанд маркази маъмурии вилояти Суғд аст ва ҳамарӯза ҳамлу нақли автомошинаҳои зиёд тавассути ин шаҳр сурат мегирад. вобаста ба вазъи ба амал омада баҳри пешгирии танбашавии воситаҳои нақлиёт дар роҳҳо ва таъмини бемамонияти ҳаракат дар роҳ имрӯзҳо аз тарафи кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуда дар минтақаҳои бозорҳои Панҷшанбе, Атуш, Сомон, автовокзали шаҳри Хуҷанд ва назди гаражи Волга чорабиниҳои мақсаднок роҳандозӣ гардид. зимни гузарондани чорабиниҳои мақсаднок нисбати ронандагоне ки дидаву дониста воситаи нақлиёташонро дар роҳҳои пиёдагард қатори дуюми роҳи мошингард зери аломатҳои роҳ ва бархилофи талаботҳои қоидаи ҳаракати роҳ дар ҷойҳои номувофиқ таваққуф намуданд аз ҷониби кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ тибқи талаботи моддаҳои 324, 346 ва 291 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. ҳамзамон чанд адад воситаи нақлиёте ки беназорат гузошта шуда буданд бо истифода аз воситаи нақлиёти кашолакунандаи эвакуатор барои чораҷӯӣ ба майдончаи ҷаримавӣ дастрас карда шуд. ҳамчунин бо мақсади таъмини бемамонияти ҳаракати воситаи нақлиёт пешгирии садамаҳои роҳу нақлиётӣ ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқии иштирокчуни ҳаракат дар роҳ чанде қабл вохӯрии роҳбарият ва кормандони масъули бозрасии давлатии автомобилӣ бо роҳбарону ронандагони ҷамъиятҳои мусофиркашонии Сорбон, Абрешим ва автовокзали шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. зимни вохӯрӣ масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ оид ба интизоми пасти бархе аз ронандагон таваққуф ва бозисии нодурусти онҳо дар мавзеъҳои истгоҳи назди бозорҳои Панҷшанбе, Атушу Сомон, автовокзали шаҳри Хуҷанд ва назди гаражи Волга ҳарф зада онҳоро ҳушдор доданд ки Хуҷанд маркази маъмурии вилоят буда ҳамарӯза меҳмонони зиёд аз кишварҳои дуру наздик ба ин шаҳр ташриф меоранд. аз ин лиҳоз зарур аст ки бо риояи қонун қоидаҳои амалкунанда баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо ва пешгирии садамаҳои нақлиётӣ саҳмгузор бошанд. таъмини вазъи бехавфи ҳаракати роҳ аз як тараф агар ба фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ вобастагӣ дошта бошад, аз ҷониби дигар ҳар як иштирокчии ҳаракат дар роҳро зарур аст ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро бечуну чаро риоя намояд.